Qaysi mashinadan bo'ldi? Nima bo'ldi? Ular oldi. Ha? Nereden çıkıyorsun? Ne yak ne yapacağız? Откуда вы? Куда? Сюда погодите? Да, вот сюда, да. Да, да, истуда был. Ты что, опять Виктор? Как ты его хайка тут? Машин купил? Да, да. Что вы говорите? Пахай. А, кайну. Гаишник, а ты? Нет, так откуда? Пусть вот так ровно сделать, чтобы машина проехала, чтобы машина будет проезжать. Женя, поставь ровно. Ближе только вот так вот ровно. Только нам надо туда, кайну, гап. Ровно ставь. Карта diga meu mar, ali tô. Demek kalaş o sırkını koyayım. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Тубек, фермаи ҳоҷи Абдувоҳид, партияи нав, буқои Беларусия омадага бардорин. Ҳози мошин омад. Майда фаровардан сар мекунем бародаро. Навора то охир тамошо кунед. Ҳамаи маълумотоша мо якта ба якта гап мезанем. Нарх навош, сини солуш, чанд кило то чанд кило нархоша ҳатман гап мезанем бародаро. Шумо саросима нашидан навора то охир тамошо кунед. Лайка аёд наброя. Хоб бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда ина майда фаровардана сар мекунем. Ҳамагӣ 48 сар омадага пародаҳои галштен ва чорнапёстр. 48 сар будааст. Чорнапёстр, галштен, гирифордам ҳастая бародаро. Балечкаи гирифорд мана тоза гирифордои Беларусия. Ана бародаро. Ана якум таш. Ана якум клетка рафт. ин видеоро ҳатман ба бародароне ки буқа парвариш мекунанд ҳавоёда роҳӣ кунед ки бираса ба соҳибуш. на якум клетка рафт. ана дуюм загон рафт. Дуюм загон. Шохдорош омадай бародаро. Шохдорои базе ҳамаш. Ина рафтем сеюм загон. Сеюм загон рафт. Шохдорои зурдур омадай бародаро. Бинед. Гирифорд. Ана 8таи ахиронгиш. 8таи ахиронгиш ана гирифордо. Балечкаи гирифорд марҳамат. Давай, пошел. Иди. Давай.
خب دوستان عزیز نوارا اینا ای درون سر کردیم وایز با یک تا پروژکتوری کلوم میاره روشنی میکنه روشنی دارم سیمکا میکنیم تو بای آماده نم به قدر امکان همین فنرک تلفن قطعی مایده است سیمکا رو ما سر میکنیم خب برادر همین ویدیو اخیر نشده نرخش گپ بزنیم خب نرخ نواشون ای 55 سومونی تا 57 سومونی را нархи 1 килои зиндаш айрӯи накладнои Беларусия бародар. Боз ҳам ин нархта гирифордо дохил намешавад. Нархи гирифордо дига нархай. Ҳамагӣ 7 ё 8 сар гирифорд омадагӣ аст. Нархи гирифордо дига мешавад. Бояд занг зада чӣ мекунед? Мепурсем бародар. Вале шикои гирифорд боша. Ин нарх фақат ҳамин сиёҳ алода дахл дорад. ай 55 сомонӣ то 57 сомонира вазни зиндаш аз рӯи накладной. Бародаро буқо як ҳафта ра гаштагиай, як ҳафта. Ҳамира бар назар мегирен, ҳам гӯшнаи моло, ҳам ташнай. Бо баъзи видео монда мешавад, мисол чора бинену ҳолатошунау. Ина прожектору ҳам омад, ози рӯшанӣ карда бо мебинед. Хоб ана прожектору ҳам омад, ана акнун якта ба якта тамошо мекунем бародарон. Ай қафошон як бор бинен, ози ай пешам гузашта ҳамаша якта ба якта навор карда нишон метиҳем. Ана майдатар дар кор боша, майдашам аст. Калон дар кор боша, калон. Хушу аҳамият дем бародарон. Миёндарозиш, пӯчағавсиш, паҳмӣ буқо. Иншоалло ҳамаш буқои тоннага мешавад, ай тонна мегзарад. Инода фақат хӯрондан дар кор. Мана гирифордо. Тозаш. Ҳаводошон тозаша. Мана. Оз мегзарем ай пешам. Навол кардан нишон медиҳем. Мана буқо ай пеш. Ҳаводошон беҳад базебай бародаро. Хӯрданашон иншоалло ҳамаш ранги динозавр мехӯрад. Ай хӯрдан ягон проблема намешавад бародаро. Ино ваксина, карантин ҳамаш гузаштагӣ. Карантин давҷам гузаштагӣ, даиҷам полни анализ супорида баъдан фурӯшта мебарояд бародаро. Ваксинаш ҳамаш зардагӣ мебарем, фақат бонӣ мекунем. Ягон ташвиш надорад. Ҳамагӣ 48 сар гуфтем. ҳамаша якта ба якта сиёмка кардаистем, шутоби харидоро бинан ҳамаша ҳолатоша. Хӯрданоша бинед. Иле бо чиза мепечона. Хоб суроғро як бор дига мефаҳмонем бародаро. Ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тубек. Бо занг мезанед, дар кор боша, местоположение ҳам партофта метиҳад.
преси бедақати преси пахола парфсагия кофта хурдеста кадомиш бида мехӯра кадомиш пахол хурдеста ҳамаш ҳар хел барои гирифорда лайкҳоро монем ғайр аз ино бародаро иҷа манам бухои европаам ҳаста якчандта агар фрукта набошанд иноам дар фурӯш ҳаст бухои но венгрия гуфта будем ку бас санам хел ҳамада мувофиқи дили худаш иншоалло мол ёфт мешавад бародаро навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем ҳам сомонаи инстаграм тикток ютуб ҳар сешта навор мегирем кадом сомона қулай бошад дар омада тамошо мекунем рақамҳоро дар рӯи экран мемонем телефон ватсап 24/7 кор мекунам бародаро лайкҳо ҳаёт набуроя касе мегире барака ёбад ҳамада барори кор саломат бошем бародаро